با عرض سلام و صمیمیت بی‌اندازه خدمت شما بیننده عزیز شبکه ورزش، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی هفته ورزش رو با شرح مهمترین رویداد و چهاره‌بینی‌های هفته ورزشی کشور منظورتون می‌گردانیم. در استودیو با شما فریدون سفرزاده. پس بیایید نگریم که هفته سپری شده در حیات ورزشی کشور چه نوگانی‌ها و چه نتیجه‌ها از خود باقی گذاشت. متوجه باشید به سرخط خبرها. чемпионати кафа оид ба футзал миёни бонувон дар шаҳри душанбе ба анҷом расид. ширкати миллии формула 55 беҳтарин варзишгарони соли 2021-ро муайян ва қадрдонӣ кард. омодагиҳо барои гузаронидани чемпионати осиё оид ба дучархаронӣ дар шаҳри душанбе бо маром ҷараён доранд. варзишгарони риштаи варзиши сабук барои иштирок дар мусобиқаҳои қоравӣ омода шуда истодаанд. 7 даста дар вилояти сохт барои иштирок дар ҷоми федератсияи футболи тоҷикистон талош варзида истодаанд. наврасону ҷавонони ноҳияи восеъ ба варзиши рақами 1 сайёра бештар мароғ зоҳир мекунанд. бинандагони арҷманд, ҳафтаи варзиши кишварро аз маросими кушодашавӣ ва пӯшидашавии чемпионати ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ оид ба футзал миёни бонувон, ки аз 21 то 28 январ дар шаҳри душанбе гузаронида шуд, оғоз мекунем. дар он кишварҳои Эрон, Узбекистон, Тоҷикистон ва Қирғизистон барои қаҳрамонӣ талош варзиданд. тафсилоти бештарро аз натиҷаи футзалбонувони кишвар дар идомаи барнома пайгир бошед. шаҳри душанбе, пойтахти кишвари маҳбубамон Тоҷикистон, имрӯзҳо дорои имкониятҳои фаровони ҳама соҳаҳо аз қабили сайёҳӣ, варзиш, фарҳанг ва дигар самтҳо ба шумор меравад, ки дилхоҳ чорабинии дохилию ҷаҳониро дар сатҳи баланд доир карда метавонад. давоми чанд соли охир зери роҳбарии шаҳрдори Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, шаҳри Душанбе ба шаҳри афсонавӣ мубаддал гардида, инфраструктураҳои зиёде буниёду мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. албатта яке аз зуҳуроти нав дар варзиши мамлакат ин бунёди қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ мебошад, ки мо дар он дилхоҳ чорабиниҳои сатҳи бонуфузро барпо карда метавонем. қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ шаҳри Душанбе яке аз калонтарин маҷмӯаҳои варзишӣ дар кишвар ба шумор рафта, бо тамоми шароитҳои замони муосир бунёд гардидааст. то имрӯз дар ин маҷмӯаи варзишӣ чандин мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ гузаронида шуд. аввалин мусобиқа, ки дар ин ҷо барпо гардид, ин чемпионати ҷумҳурӣ оид ба ҷудо мебошад. шукӯҳу шаҳомати толор таваҷҷӯҳи зиёди мухлисонро ба худ ҷалб карда буд. дар ин замина баргузории мусобиқаи ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба теннисро метавон қайд кард, ки дар ин маҷмӯа бо талаботи стандартҳои замони муосир барпо гардидааст. давоми як ҳафта мешавад, ки қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обии шаҳри Душанбе мизбони аввалин чемпионати ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ миёни тимҳои миллии бонувон дар соли 2022 бо иштироки кишварҳои Эрон, Узбекистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон мебошад. одатан дар ин гуна мусобиқаҳои варзишӣ кишварҳое ки мизбонанд талош мебарзанд то ба зинаҳои ифтихорӣ иктифо кунанд. аммо дар ин мусобиқаи сатҳи бонуфуз ғайр аз тими бонувони Эрон оид ба футзал дигар се мамлакати иштирокчӣ Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон ҳайати дастаашонро аз футболи калон ба футболи толорӣ ё худ футзал ҷалб карда буданд, ки ин дар рафти рақобатҳо таъсири худро ба ин мунтахабҳо гузошт. бахусус ба тими бонувони кишвари мо, ки бо натиҷаи қаноатбахш мусобиқаро ҷамъбаст намуданд. мухтасар аз ҷараёни бозиҳои тими футзали хубони кишвар дар идома ҳарф мезанем. дар даври аввали мусобиқа рӯзи 21 январ дастаи бонувони футзали кишвар зери роҳбарии Шамшод Ниятбеков, ки ба ин мусобиқа омода шуда буд, муқобили тими футзали Қирғизистон майдондорӣ карданд. бозӣ бо натиҷаи мусовӣ 1-1 хотима ёфт, лек дар ин бозӣ имконияти ғалабаи тими миллии бонувони мо бештар буд. баъди мусовӣ бо қирғизҳо Тоҷикистон дар бозӣ зидди Эрон бо натиҷаи 12-0 сарафканда гардиданд. сипас дар ду бозӣ дигар миллипӯшони мо бо якачини Узбекистон дидор анҷом доданд, ки дар бозии аввал 8-1 ва баъдан 5-0 мувоҷиҳи шикаст шуданд. дар даври панҷуми бозиҳо тими мунтахаби футзали кишвар бо дастаи Қирғизистон дидор анҷом доданд. дар ин вохӯрӣ хубони қирғиз бо натиҷаи 4-1 зафар ёфта, имконияти ба даст овардани нишонаи биринҷиро соҳиб гардиданд. дар даври шашуми бозиҳо тими мунтахаби футзали кишвар муқобили Эрон майдондорӣ карданд. ин рақобат барои хубони кишвари мо дар сурати ғалаба манфиатовар мешуд. ҳамин буд, ки онҳо то 10 дақиқаи аввали бозӣ ба дарвозаашон гол сар надода, мудом ҳуҷумҳои хафнокро сӯи дарвозаи рақиб анҷом медоданд. лек дар идома бозӣ куллан ранги дигар гирифта, бонувони эронӣ бо натиҷаи бузурги 9-0 музаффар гардида ҷому нишонаи тиллои мусобиқаро ба даст оварданд.
ба хубони тимҳои футзалбози ӯзбекистон ва қирғизистон муяссар шуд ки нишонҳои нуқра ва беринҷиро ба даст биёранд. натиҷаи ғайриқанотбахши тими футзали кишвар миёни бонувон ин аз камтаҷрибагӣ ва хуб омода нашудани онҳо арзёбӣ гардид. тими дастаи мо бисёр ҳам дастаи ҷавон аст. аввалин маротиба тими мунтахаби бонувони мо дар чунин футзал иштирок карда истодаем. ин барои духтароне ки ҷавоне ки нав аз тоҷикистон бозӣ мекунанд, барои онҳо як таҷрибаи хуб мешавад. аз сабаби ки мо лигаи футзали бонувон надорем дар тоҷикистон, аз ҳамин сабаб ин як таҷриба аст. фикр мекунам ки дар оянда агар ки боз ҳамин хел мусобиқаҳо бисёр шавад, духтарони мо метавонанд ки дар сатҳи баландтар бозӣ кунанд. бо ҳамин натиҷаҳо чемпионати ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ оид ба футзал миёни бонувон дар шаҳри душанбе ба анҷом расид. ҷараёни ҳама бозиҳоро тариқи студияҳои сайёр бо пахши сифати баланд шабакаи футбол манзури тамошобинон гардонд. умед мебандем ки дар оянда футзалбонувони кишвар дар чунин мусобиқаҳои сатҳи бонуфуз натиҷаи созгор нишон медиҳанд. аз ҷанбасти мусобиқаи ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ миёни хубони футзалбоз ҳамакнун рӯй меорем ба ҷаласаи кумитаи тадорукоти чемпионати осиё оид ба дучархаронӣ дар шоҳроҳ ки рӯзи 26 январ баргузор гардид. имсол моҳи март тоҷикистон мизбони ин мусобиқаи бонуфуз бо иштироки 44 кишвари қоравӣ мегардад. тафсилоти бештар дар ин хусус. ҳафтаи сипаришуда дар толори меҳмонхонаи ҳаят реҷенси шаҳри душанбе ҷаласаи кумитаи тадорукоти чемпионати осиё оид ба дучархаронӣ дар шоҳроҳ баргузор гардид. мавриди зикр аст ки аз 25 то 29 марти соли равон кишвари маҳбуби мо тоҷикистон мизбони чемпионати осиё оид ба дучархаронӣ дар шоҳроҳ ки аввалин бор дар сатҳи байналмилалӣ гузаронида мешавад мегардад. ба ҳамин хотир тибқи дастури шаҳрдори душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ кумитаи тадорукоти ин мусобиқа ташкил шуда барои дар сатҳи баланд баргузор кардани чемпионати мазкур ва омодагиҳо дар ин нишаст ҳаллу фасл гардиданд. дар ҷаласаи машваратии кумитаи тадорукот ки зимни он барномарезии чемпионати осиё оид ба дучархаронӣ, категория баргузории он, таҳриррезии ҷадвали рақобатҳо, харитаи ҳама хатсайрҳои муқаррар гардида, будубоши иштирокчиён, омӯзиши пешакии шахсони масъул, таъмини бехатарӣ, маросимҳои кушодашавӣ ва пӯшидашавии мусобиқа, ҷоизасупорӣ ва нақшаи буҷаи чемпионат баррасӣ шуданд. ҳамчунин дар идомаи ҷаласа аз имкониятҳо ва пахши босифати ин чорабинии сатҳи бонуфуз тариқи телевизион дар алоҳидагӣ масъулин андешаҳояшонро гуфта гузаштанд. рӯзҳои 20 то 28 ноябри соли 2021 ҳайати техникии конфедератсияи осиёӣ оид ба велосипедронӣ ба тоҷикистон ташриф оварданд. ишон тамоми шароитҳои техникӣ, шароитҳои инфрасохторе ки барои баргузории чемпионати осиё муҳим мебошад ва тибқи талаботи муқаррар гардида муайян шуда пешниҳод гардидааст, дида аз назар гузаронидаанд. ташрифи ҳайат ва ба хулосаи омадани онҳо баъди муоинаи техникӣ ба хулосае омаданд ки тоҷикистон ҳамчун мизбони баргузории чемпионати осиё оид ба велосипедронӣ шуда метавонад. мо бо мизбонии ин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ боз имкон дорем ки ба намояндагони 44 кишвари иштирокчӣ аз имкониятҳои сайёҳӣ ва табиати нотакрори кишвари маҳбубамон тоҷикистон дарак бидиҳем. албатта боиси таҳсин аст ки ширкатҳои миллӣ беҳтарин варзишгарони кишварро дастгирӣ ва қадрдонӣ мекунанд. ширкати миллии букмерии формула 55 аз фаъолони онҳо маҳсуб мешавад ки давоми чанд соли охир аз рӯи лоиҳаву барномаҳои махсус беҳтарин варзишгаронро мушаххас карда бо мукофотҳои гуногун сарфароз мегардонад. 28 январ дар кӯхи суруш ба 5 беҳтарин варзишгари соли 2021 мукофоту дипломҳо аз ҷониби ин ширкати миллӣ супорида шуд. шумо медонед ки дар феҳристи беҳтаринҳо киҳо шомил шуда бошанд? пас дар гузориши навбатӣ барнома ба ин савол посух хоҳед гирифт.
дар кохи суруши шаҳри душанбе маросими мукофотсупорӣ ба беҳтарин варзишгарони соли 2021 аз ҷониби ширкати букмерии формула 55 сурат гирифт. дар ҳамоиши номбурда роҳбарияти ин ширкати миллӣ, варзишгарону мураббиён, намояндагони васоити ахбори омма ва ҳаводорони варзиши меҳан ширкат варзиданд. ибтидо бо суханронии директори генералии формула 55 баҳром почев ҳамоиш ҳусни ифтитоҳ ёфта мавсуф аз дастовардҳои варзишгарони кишвар дар соли 2021 ёдовар шуд ва зикр кард ки ин ширкат аз рӯзи аввали таъсисёбӣ ҳамвора кӯшиш мекунад ки бо лоиҳаҳои ҷадиду барномаҳои ҷолиб варзишгаронро дастгирӣ карда саҳми хешод дар рушду равнақи варзиши меҳан гузорад. барномаи тоҷикистон ба пеш ки аз ҷониби ин ширкат роҳандозӣ гардида буд ба як қатор варзишгарони беҳтарини кишвар ба монанди комроншоҳи уступериён, темур раҳимов, шаҳриёр даминов, алишер ҷалилов, хушқадам хусравов, шаббос негматуллоев, баҳодур усмонов, миҷмона самадова, нурулло алиев, файзали сардоров ва дигар варзишгаронро бо мукофотҳо қадрдонӣ гардонида буд. дар идомаи чорабинӣ аз рӯи фарзияи ширкати номбурда ба 5 варзишгари муваффақи кишвар мукофоту ҷоизаҳо супорида шуданд. нахуст муштсанбонии кишвар миҷмона самадова мукофонида шуд. ҷудокори варзидаи кишвар темур раҳимов, футзалбоз файзали сардоров ва самбочии хушқадам хусравов низ бо ҷоизаҳо мукофонида шуданд. беҳтарин варзишгари сол бошад аз рӯи фарзияи ширкати миллии букмерии формула 55 акмалиддин каримов дониста шуд. акмалиддин соли 2021 қаҳрамони ҷаҳонҳои ба самбо гардида буд ва соли дуюм аст ки ба гирифтани ин ҷоиза мушарраф мегардад. хеле шодам имрӯз ки 2 соли охир ман беҳтарин варзишгари сол шудам ва соли 2020 ва соли 2021 миннатдоргии худро ба ширкати формула 55 мерасонам ки мо варзишгаронро дастгирӣ мекунад ва мо варзишгарон кӯшиш мекунем ки дар оянда дар мусобиқаҳои дар пешистода кӯшиш кунем ҳама хел дар арсаи байналмилалӣ парчами тоҷикистони азизи худро баланд бардорем. барномаро идома медиҳем. ҳафтаи сипаришуда варзишгарони риштаи сабуки мамлакат зери роҳнамоии мураббиён тамринҳои дастаҷамона барои тайёр шудан ба мусобиқаҳои мавсими имсоларо шурӯъ карданд. онҳо умед доранд ки дар ин мусобиқаҳо дасти холӣ ба ватан барнамегарданд. шарҳи бештар дар идома. ҳафтаи гузашта дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе варзишгарони риштаи варзиши сабуки кишвар тамринҳои дастаҷамона ҷиҳати омодагиҳои хуб барои ширкат дар мусобиқаҳои дар пеш истода гузарониданд. тоҷикистон дорои мактаби хуби риштаи варзиши сабук буда дар ин самт варзишгарони зиёдеро тарбия мекунад. мураббиёни тоҷик пайваста баҳри ба камол расидани варзишгарони сатҳи баланд заҳмат мекашанд. имрӯзҳо дастпарварони онҳо дар бозиҳои олимпӣ, чемпионатҳои ҷаҳону осиё номбардори кишвари азизамон мегарданд. элдар аҳмадиев, иштирокчии бозиҳои олимпии Токио 2020 аз рӯи варзиши сабук аз зумраи онҳо маҳсуб мешавад. ин даванда давоми солҳои охир узви тими миллии Тоҷикистон буда пайваста дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат меварзад. элдар қаҳрамони бисёркаратаи Тоҷикистон ва ҷоизадори бозиҳои Осиёи марказӣ ва Авроосиё мебошад. Я участник Олимпийских игр Токио 2020. Это очень большой опыт для меня. Я сильно рад, что попал туда. Но на этом мы не будем останавливаться с тренером. У нас цель на следующую Олимпиаду попасть в Париж. Мы очень сейчас сильно тренируемся, готовимся к этому. И будем надеяться, что покажем достойный результат, чтобы попасть на эти Олимпиады. Также я призер мемориала в Алмате, в Кыргызстане и в Узбекистане. Также я призер евроазиатского митинга. элдар аҳмадиев бо дигар варзишгарон ки шомили ҳайати тими миллӣ аз рӯи намудҳои варзиши сабук мебошанд ҳамарӯза дар варзишгоҳи марказӣ тамрин мекунанд то дар мусобиқаҳо хуб омода шуда ба гирифтани дастовард мушарраф гарданд. сармураббии мунтахаби варзиши Тоҷикистон мегӯяд ҳарчанд вазъи кунунӣ ҷаҳонӣ дар пайи паҳншавии бемории ҳамагири коронавирус ба таври пурра имкон намедиҳад ки нақшаҳои аниқ нисбат ба иштироки бачаҳо дар мусобиқаҳои пешомад кашида шавад, аммо бо вуҷуди он мо ҳамеша талош мекунем то дар ҳолати омодабош қарор дошта бошем. бачаҳое ки мисол лозим тайёришона дидесам барои олимпиада, мусобиқаҳои осиё, мусобиқаҳои чемпионатҳои ҷаҳон, ин элдар аҳмадиев, сайдалиев салим, музраф фаворис, ҳусейни зарипов ва ғайра бачаҳо кӯшиш кардесанд. якун мебинем гап давай ки
ҳозир мушкили ҳамин кори мо ба чӣ меғалтад дар ҳисоби ки мусобиқаҳои байналмилалӣ тез барҳам мехӯранд, перенос мешаванд, мисол муҳлатш дигар вақт гузаронда мешавад. Аз ҳисоби пандемия коронавирус шумо медонед ки ҳозир аз замон мисол ин хел нақша кашидан бисёр чизи мушкил. Лекин мо ягон чиз ба нигоҳ накарда кӯшиш кардем ки натиҷа беҳтар шаванд, кори мо беҳтар шавад. варзишгарони кишвар умед доранд ки мавсими равон рохати ширкат дар чемпионати осиё ва ҷаҳонро пайдо карда бо касби имтиёзҳои бештар ва зинаҳои ифтихорӣ роҳашонро ба бозиҳои олимпии навбатӣ ки соли 2024 дар шаҳри Париж баргузор мегардад ба даст биёранд. аз варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе меравем ба варзишгоҳи марказии шаҳри Бохтар ба бозии рафиқона ки миёни дастаҳои ҳосилоти ноҳияи Фархор ва Хатлони шаҳри Бохтар баргузор гардид. Ин ва дигар рӯйдодҳои варзишии вилояти Хатлон дар идома. дар варзишгоҳи марказии шаҳри Бохтар дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор бо бошгоҳи Хатлони шаҳри Бохтар бозии рафиқона анҷом доданд. мавриди зикр аст ки мавсими равон дастаи ҳосилот дар лигаи якуми футболи кишвар ҳунарнамоӣ мекунад. дастаи Хатлон низ ҷиҳати омодагӣ ба ҷалби бозингарони бомаҳорат барои омодагии ҷиддӣ дар лигаи олии футболи мамлакат дар ҳоли омодабош қарор дорад. маҳз чунин бозиҳои дӯстона имкон медиҳад то дастаҳо аз ҳунарнамоии бозингарон, ҳолати равонӣ ва то кадом ҷиҳат дар ҳолати омодабош қарор доштани ҳайати дастаҳояшон воқиф гарданд. ҳамчунин чуноне масъулин иттилоъ доданд дидори мазкур заминаи хубии омодагии ҳарду бошгоҳ барои ширкат дар мусобиқаи ҷоми федератсияи футболи кишвар шуда метавонад. пас аз як муддати таътил бозингарони ҳарду тим муқобили якдигар рақобати арзанда нишон доданд. чуноне мо мушоҳида кардем тими ҳосилоти ноҳияи Фархор ҳам ҷиҳати иштирок барои мавсими нави футбол омода шудааст. дидори дастаҳо бо натиҷаи 3-2 ба фоидаи мизбонон яъне дастаи Хатлон ба фарҷом расид. дастаи Хатлон омодагиро ба мавсими соли 2022 аз санаи 17 моҳи равон оғоз кард ва баъд аз 60 рӯзи корӣ имрӯз дастаи Хатлон дар майдони хуб бо дастаи лигаи аввали ҷумҳурии Тоҷикистон дастаи ҳосилоти Фархор вохӯри рафиқона гузарон. бозӣ бо ҳисоби 3-2 ба фоидаи дастаи мо анҷом ёфт, вале бояд амира қайд кард ки айни замон камониҳо дар даста бисёр ҳастанд, хусусан нисбати омодагии ҷисмонии бозингарон ва нисбати омодагии тактикӣ ва техникӣ дар ҳама соҳа камбудиҳо ҳастанд ва хурсандиоварашон аст ки имрӯз мо он камбудиҳое ки он норасоие ки дар қисми аввал шогирдони мо содир карданд баъд аз тавсияҳое ки дар вақти танаффус ба онҳо мо додем аз аҷрои он бисёр хуб баромаданд ва дар қисми дим тамоман дигар бозиро нишон доданд. ва бояд ҳамеро қайд кард ки вақт бисёр аст барои чемпионати Тоҷикистон барои оғози мавсим ва дар пеш моро иштирок дар ҷоми федератсияи футболи Тоҷикистон интизор аст ва фикр мекунам то ин вақт он камбудиҳоро бартараф мекунем ва омодагиро ба ҷоми иштирок дар ҷоми федератсияи футболи Тоҷикистон боз тӯзитун мекунем. боиси фараҳмандию сарфарозист ки дар ҳама минтақаҳои кишвар имрӯз майдончаҳои тозабунёди муосир марҳила ба марҳила бунёд мегарданду насли наврас вақти хешро самаранок истифода бурда миёни ҳам дар онҳо ба варзиши рақами 1 сайёра яъне футбол андармон мешаванд. наврасону ҷавонони ноҳияи босаи вилояти Хатлон ба ин намуди варзиш бештар мароғ зоҳир карда зери роҳбарии мураббиён ба мусобиқаҳои мавсими нав тайёр шуда истоданд. дар қаламрави ин ноҳия 2 муассисаи давлатии мактаби варзишӣ фаъолият мекунад ки беш аз 30 гурӯҳи футболи кӯдакону наврасон ҷалб гардида машқварзӣ мекунанд. соли гузашта кӯдакону наврасони то 14-солаи ноҳия дар мусобиқаи лигаи футболи кӯдакон ва наврасони федератсияи футболи Тоҷикистон хуб ҳунарнамоӣ карданд. мавсими равон мураббиҳо бо ислоҳи иштибоҳҳои мавсими гузашта ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои имсола талош варзида истоданд то дастпарваронашон ба мусобиқаҳои вилоятии ҷумҳуриявӣ роҳхат ба даст оранд. ана ин наврас Муҳаммад Исо ном дорад. соли гузашта аввалин маротиб ӯ дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ маҳорати хешро санҷид ва ҳоло бошад барои омодагии хуб ҷиҳати иштирок дар мусобиқаи вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ ҷидду ҷаҳд карда ҳамвора ба тамринҳо машғул шуда истодааст. ӯ мехоҳад зиёд тамрин кунаду пайроҳаи корнамоиашро ҷиҳати роҳ ёфтан ба ҳайати тими мунтахаби мамлакат ва дастаи ҳулбук боз намояд.
هر پگاه‌ریزی به این ورزشگاه اومده مشق میکنیم. استاد ما معلم شهرت و ما هر پگاه‌ریزی در اینجا فوتبال میکنیم. من میخوام آینده در بازیگر فوتبال ناحیه واسه و در تیم جمهوری تاجیکستان بازی کنم. مختصراً مربیان هر دو مکتب ورزشی ناحیه واسه تلاش ورزیده ایستادند که دستپرورانشان را خوب آماده کنند تا آینده آنها در دسته‌های فوتبالی ناحیه پیسکند و هولبوک راه یابند. در حال حاضر باشد هیئت تیم‌های نورسانی ناحیه آمادگی را به مرحله‌های منطقوی مسابقه‌های فوتبال ادامه داده عزم دارند تا به مرحله مسابقه جمهوری از روی سن و سال گوناگون که همساله برگزار می‌گردد راه خط به دست آورند. тамошобинони гиромӣ акнун ба шимоли кишвар аниқтараш ба варзишгоҳи спартаки шаҳри хуҷанд меравем ки дар он ҷо мусобиқаи ҷоми федератсияи футболи тоҷикистон миёни дастаҳои минтақаи суғд баргузор гардида истодааст. агар аз натиҷаи ин воқеаҳо воқиф гардидан хоҳед пас гузориши навбатии барномаро тамошо кунед. дар ҳама минтақаҳои мамлакат айни замон ҷоми федератсияи футболи кишвар доир гардида истодааст. дастаҳои минтақаи суғд ҳафтаи гузашта дар шаҳри хуҷанд барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ҷумҳуриявии мусобиқаи номбурда муборизаҳоро шурӯъ карданд. 7 даста ба гурӯҳҳои А ва Б мавқеъ гирифта миёни ҳамдигар бозӣ карда истоданд. дастаҳои эсқатаи шаҳри хуҷанд, истаравшани шаҳри истаравшан, гулистони шаҳри гулистон, равшани ноҳияи зафаробод дар гурӯҳи А ва тимҳои хуҷанди шаҳри хуҷанд, парвози ноҳияи бобоҷон ғафуров ва спитамени ноҳияи спитамен дар гурӯҳи Б ҷой гирифта бозиҳо дар варзишгоҳи спартаки шаҳри хуҷанд баргузор гардида истоданд. дар даври аввали мусобиқа бошгоҳи равшани ноҳияи зафаробод ки мавсими навро дар лигаи олӣ идома медиҳад бо дастаи эсқатаи шаҳри хуҷанд ба ҳам омаданд. дар ин бозӣ футболбозони ноҳияи зафаробод тавонистанд ки бо натиҷаи 4-0 музаффар гарданд. дар бозии дигар дастаи истаравшан бо ҳисоби 3-1 тими гулистонро мувоҷиҳ шикаст кард. ҳамакнун дар даври дуюми мусобиқа дастаи парвоз бо тими спитамет ва истаравшану равшан баҳри имтиёз мубориза мебаранд. боиси хурсандист ки ба ташаббуси федератсияи футболи тоҷикистон ҷоми федератсияи футболи тоҷикистон баргузор гардида истодааст. имсол дар ин мусобиқа дастаи спитамин иштирок дорад. мо кӯшиш мекунем дар баробари дастаҳои пурқувват иштирок карда бозии хуб нишон дода ба марҳилаи финалӣ роҳат гирем. омодагии дастаи мо хуб аст. имсол дар лигаи дуюм бозии нағз дода дар пеши даста вазифа бондагӣ баромадан бар лигаи якум. мо миннатдории худро ба федератсияи футболи тоҷикистон мерасонем ки ҳамасола ин мусобиқаро мегузаронад. ин боиси он мешавад ки дастаҳо малакаи маҳорати худро пеш аз мавсими нав боло бардоранд. ҳамасола бо ибтикори федератсияи футболи тоҷикистон марҳилаи видоятии мусобиқаи мазкур бо мақсади омода намудани дастаҳо ба мавсими нави футбол роҳандозӣ карда мешавад. ду дастаи ғолиб ба марҳилаи ҷумҳуриявии мусобиқаи ҷоми федератсияи футболи кишвар роҳат ба даст оварда видояти суғдро намояндагӣ мекунад. бозиҳо нимаи моҳи феврал дар шаҳри душанбе ҷараён мегиранд. дӯстони арҷманд, ҳамакнун расидем ба бахши хабаррезаи барнома ки аз дигар рӯйдодҳои варзиши кишвар бо аксу маълумот ба таври кӯтоҳ шуморо воқиф месозад. таваҷҷӯҳ мекунем. дар меҳмонхонаи ҳайат реҷенси шаҳри душанбе рӯзи 27 январ нишасти солонаи кумитаи иҷроияи федератсияи футболи кишвар таҳти роҳбарии ноиби аввали президенти федератсияи футболи кишвар хуршед мирзо баргузор гардид. дар ин ҷаласа нахуст директори генералии лигаи футболи тоҷикистон Саивали Шоқурбонов аз натиҷаҳои соли гузашта ҳисобот дод. дар идома зикр гардид ки имсол марҳилаи якуми чемпионати кишвар моҳи апрел шурӯъ шуда 10 даста дар он иштирок мекунанд ва соли 2023 шумораи дастаҳои лигаи олии кишвар ба 12 даста расонида мешавад. 8 май рӯзи баргузории суперҷоми кишвар миёни дастаҳои Истиқлол ва Хуҷанд дар варзишгоҳи Талко аренаи шаҳри Турсунзода муайян карда шуд. ҳамчунин сармураббии ҷадиди мунтахаби кишвар мутахассиси 55 солаи харватӣ Петр Сегрт ба ҳозирин муаррифӣ карда шуд. бо муайян кардани ҳадафу барномаҳо барои мавсими нави футболи кишвар ҷаласа хотима ёфт. 29 январ дар толори маҷлисгоҳи академияи васоити ахбори омма машғулияти омӯзишии федератсияи ҷудои мамлакат барои доварону мураббиён гузаронида шуд. дар ин машғулият ба иштирокчиён аз қоидаҳои нави ҷудо ки барои солҳои 2022-2024 пешбинӣ гардидааст талқин карда шуд.
ҳамчунин Суҳроб Раҳимов, директори генералии Федератсияи ҷудои кишвар, Муҳаммадмурод Абдураҳмонов, сармураббии мунтахаби ҷудои кишвар ва Фарҳод Раҳматуллоев, раиси комиссияи доварони мамлакат аз нозукиҳои қоидаҳои ҷадид маълумоту иттилооти бештар ба ҳозирин доданд. ҳафтаи гузашта дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 7 шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мусобиқаи шаҳрӣ оид ба теквандо баргузор гардид. Дар он 50 нафар теквандочӣ аз муассисаҳои таълими шаҳри Хоруғ ширкат варзиданд. Дар анҷом беҳтаринҳо бо нишону ифтихорномаи раиси шаҳр қадрдонӣ карда мешаванд. 29 январ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе тамринҳои оммавии пагоҳи рӯзӣ зери шиори зебоӣ, тавоноӣ ва доноӣ аз варзиш аст бо ширкати дастпарварони Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба варзиши сабук гузаронида шуд. Дар он наздики 80 нафар фаъолона ширкат варзиданд. дар деҳаи чормағзакони ноҳияи Варзоб бо усули деҳа ба деҳа мусобиқаи гӯштини миллии гӯштингирӣ баргузор гардид. дар он паҳлавонони ноҳия барои нишонҳои фахрӣ миёни ҳам сабқат карданд. ҳафтаи гузашта дар ноҳияи Рашт мусобиқаи ноҳиявӣ оид ба волейбол оғоз гардид. дар он дастаҳо аз шаҳраку ҷамоати деҳоти ноҳия ширкат варзида истодаанд. тими ғолиб барои ширкат дар мусобиқаҳои минтақавӣ ки аз ин риштаи варзиш дойр мегардад роҳхат ба даст меорад. 25 январ дар толори варзишӣ ба номи генерал-майёр Рустам Амакиев шаҳри Бӯстони вилояти Суғд мусобиқаи кушоди шаҳрӣ оид ба гӯштингирӣ миёни ҷавонони маҳаллаҳои Пӯстӣ ва Сомониён гузаронида шуд. дар мусобиқа 60 нафар гӯштингир барои ба даст овардани нишонҳои фахрӣ талош варзиданд. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо ба нашри навбатӣ барномаи ҳафтаи варзиш нуқта мегузорем. агар аз рӯйдодҳои муҳими ҳафтаи варзиши кишвар воқиф шудан хоҳед, пас ҳар ҳафта ҳамин рӯзу ҳамин соат пайгири барномаи мо бошед. хайр, то боздид.